бахшида ба 33-мин солгарди аз марзи Афғонистон баровардани қушунҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ дар шаҳри Исфара чорабинии хотирмонд баргузор гардид. Нахуст иштирокдорони чорабинӣ дар назди лавҳаи ёдгорӣ ба хотираи шаҳидони ҷанги Афғонистон воқеъ дар ҳудуди гулбоғӣ ба номи Сайфи Исфарангӣ лаҳзаи хотираи ин шаҳидонро пост дошта гулчанбар гузоштанд. Сипас дар назди ҳозирин раиси шаҳр Баҳоваддин Баҳодурзода баромад намуда шуҷоату мардонагӣ ва садоқати бемисли сарбозони шӯравиро ба савганди ҳарбӣ ба таври хоса тазаккур дод. Зикр гардид ки дар радифи ҳазорҳо нафар фиристодагони Тоҷикистон 350 тан ҷавонони далер ва ба ору номуси Исфарамарз низ тибқи ӯҳдадориҳои шаҳрвандии худ дар хоки Афғонистон адои хизмати ҳарбӣ намуданд. Дар набардҳои ин ҷанг 12 нафари ҷавонмардони ҷонфидои Исфарамарз қаҳрамонона шаҳид ва 17 нафари дигар маъюб шуданд. Барои шуҷоату комёбиҳои ҷангӣ ва хизматҳои шоён дар набардҳои Афғонистон 11 нафари онҳо бо ордени Ситораи Сурх ва 67 нафар бо медалҳои арзишманди ҷангӣ сарфароз гардонида шуданд. Имрӯзҳо бошад 315 нафар собиқадорони ҷанги Афғонистон дар Исфара дар соҳаҳои гуногун баҳри пешрафти ҷомеаи навинимо софдилонаю пурсамар меҳнат мекунанд. Ҳамзамон изҳори қаноатмандӣ карда шуд ки аъзои шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон имрӯзҳо ҳам дар ҳама ҷабҳаҳои ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр ширкати фаъолона варзида дар пешбурди ҳамаҷонибаи Исфара саҳми сазовор мегузоранд. баъдан раиси шаҳр ба чанде аз аъзоёни шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон барои ширкати фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрро тақдим дошт. мо миннатдории худро ба пешҳои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мерасонем ки ҳамарӯза барои собиқадорони ҷанги Афғонистон имтиёзҳоро пешниҳод карда ва барои зиндагӣ пешбурди онҳо кӯмаки ёрии худро мерасонад. Аз он ҷумла ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр шахсан ба раиси шаҳр сипосгузории худро мерасонем ки аз номи шӯрои собиқадорон имрӯз чунин як чорабинии муҳташам бо иштироки мақомоти иҷроия ва собиқадорони ҷанг меҳнат гузаронида истодааст. дар вазъияти тантанавӣ хонандагони синфҳои ибтидоӣ ба сафи аъзоёни созмони талабагӣ ба номи Исмоили Сомонӣ қабул карда шуданд.